Салому алейкум, апама. Лайк, подписаться фаромӯш накунед, апама. Платье омагай. Мекунед, чӣ хел фасонако, бораи фасони баъд омагай, апама. Нақш, апаҷоно, 170 сомонай. Некунед. Маташ Прада ира да таву хушвакай. Апама, ёкунед. Духтарако, размерш то 54 ҳаста. Ина марамат кунед. Бо инон хеле чӣ дора? Не, хеле. Тасмача дора, гуфти гапо ина. Да таву хушвай. Успеть кунед, цвети бардовишам ҳастай. Доставка любой ҷо дорем. Нависа доставка аз ҳисоб бозори Корон, 12-ам, 12 мешавад, шашум қатор, дасти чап мегӯяд, сеюм одам, ҷои синошобга нишонтон метавонад, апои ма. Там, апаҷоно, размер дора то 54 размер, то 54 размер дора, то 54 размер дора, апои ма. Инам гарени бад хушвака, ина ранг ипек кунам хеле, апои ма. Ина да таву фасонай, 180 сомониш, апои ма, қати юбка шайбо, ина қати юбка шай, апои ма. Лайка фаромӯш накунед, апои ма. Ин хеле аксиё дар ягон ҷо нест, 180 сомон, 170 сомон платья боро хушу хушвака, апои ма. На ҳами дидед, сразу нависен, апои ма. Касе дид, сразу нависа, ки буд нашава боро, апои ма. Намарават ки не ё 150 сомон кардем, апои ма, 150 сомон кардем, қати тройка, қати юбка, бо булош нақи футболкача дора, апои ма. Хайдам футболкача дора, юбка дора, рубашкача дора. Ина тройкай 150 сомон. Ина марамат кунед, апои ма. Пиҷаморо, апаҷон, пиҷаморам арзон кардем, апои ма. Хулоса, чанд арзон арзонак дорем. Нависем, доставка тамоми ҷо дорем, роитон мекунем. Ина марамат кунед.